ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи баракатуҳ. апаҷону хуарҷонои азиз, имрӯз пеши навори хидмона сар кардан ман мехоҳам ки аввалу як канали бениҳоят хуба, бениҳоят муфида ки барои ҳар як зани мусалмони мо и канал дар корай ба шумо пешкаш кунам, тавсия битам. номи канал Лайли Дузандай. Ай номи канал маълум аст ки канали дузандагиай. Борҳо хуҳарои азиз айма савол мекунанд ки апаҷон куртуотуна шумо дар куҷо медузонен, ягон дузандаро ба мо тавсия битен. Ина хуҳарҷоно марҳамат, дузандаи бисёр ҳам чаққон, бисёр ҳам моҳир, панҷ панҷаш ҳунарай ҳамаи намуди куртаҳоро фасона духта метавонад. Фасонҳои европоӣ, миллии тоҷикӣ, ҳама гуна либосҳоро барои занҳо, барои мардҳо медуза. чизе ки заказ кунед дар ставка тамоми шаҳрҳои Россия, Тоҷикистон ҳамаи ҷо доранд. Рақами ватсапшона ман дар болои экран мемонам. Марҳамат, занг зада чизе ки дар кортонай заказ кунед. и хуҳари азизам каналшо нав кушодагиай ба дастгирии шумо эҳтиёҷ дора. Силкаи каналшона дар таги видео ма закрепит мекунам. Марҳамат, дар омада обуна шавен, дастгирӣ кунед хуҳари азиза. бениҳоят каналшон канали хубай. умедворам ки ба шумо мақбул мешавад. аз ин канал шумо барои хитона бисёр ҳам чизҳои нағза метавонед ки заказ кунед. боқӣ дар амони худои таоло бошен, дар ҳар куҷое ки бошен. апаҷону хуҳарҷонои азиз, меҳмонони канали мо, навори моро то бо охир тамошо кунен ва бо мо бошен. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи баракатуҳ. апаҷону хуҳарҷонои азиз, меҳмонони канали мо, имрӯз рӯзи истироҳатай мо ҳамроҳи духтарчам бозори Таганский ряд рафтем. дар Екатеринбург хеле бозори Таганский ряд ҳасте ки дар ин бозор аксарияти тоҷикҳо савдо мекунанд. баъд ошхонаам хел тоҷикӣ, миллии тоҷикӣ аст ки самбуса, ош, шашлик, лагман хеле кухня бигем таҷикский аст, тоҷикӣ. мо дар инҷа нишаста камтар дам мегирем, тамошо мекунем, баъд бо мерем тарафи хона. лекин имрӯз мутаассифона настрояниёи маро бениҳоят безеб кардан як-ду кас. хай якташ дар ҳамин кори Фаберлик, чаро ба шумо маълуме ман дар Фаберлик кор мекунам, настрояниро вайрон кардан. дар бораи кори Фаберлик майлаш баъдтар гап мезанем, чӣ гап шидагӣ буд. ҳозир ман мехоҳам ки дар бораи ҳамун духтараке ки гум шидагӣ буд, ман видеоча кардагӣ будам, дар борааш мондагӣ будам ки касоне ки агар хабар дошта бошанд ҳамин духтарак дар куҷо, дар ягон ҷо дидагӣ бошен, суратча мондагӣ будем, дар рақамҳои телефони ман нависанд. ман рақамҳои телефони хидма мондагӣ будам, баъд рақамҳои телефони очаша. аямун рӯз хай одамо менависанд, ҳамдардӣ мекунанд, бисёр менависанд. баъд одамое ҳастанд ки беҳуда занг мезананд, издеватса мекунанд, намедонам ба ёд дарам, хеле рӯз шӯхӣ мекунанд, чӣ хеле ки маълумотҳои мисол бар дурӯғ метаҳанд. инам хеле. баъд дар таги видео гапҳои безеб менависанд. хеле одамо ҳастанд. хай шумо гапи нағза намедонен, ягон кас маҷбурто накарда гапи гандагӣ назанен. мо просто мондем видеоро ки дида бошен, агар хабар бутен дар куҷо боша нависен. Нагуфтем ки мисол комментировать кунем ки мисол 22 сола иқад ягон кас гирифта рафтай, ира фалонашка дестан, бисмадонашка дестан. и хеле гапҳо нависондан дар кор нестай. агар шумо одам бошен, шири модар хӯрдагӣ бошен, бояд ки аҳволи дили модарро бифаҳмем. бояд шумо дарк кунен, як одами дигара ғам шарик бошен, ҳамдардӣ кунен. агар ки шумо натонен ҳамин корро кардан, лутши хаб кунен, ягон гап нагӯен. ин комментариёро падару модараш мехонанд, наздикоаш мехонанд. иноро беювамни ки дилшо зардоб шидагиай. аҳволи модар бениҳоят вазнинай, бениҳоят дили ҷигараш зардоб шидай. худо нишоната, бо ман такрор мекунам, агар як чизакта гум кунӣ, иқа переживат мекунӣ. и коли духтараки арӯсиша гум кардагиай. 22 солаи ҳо, хай намедонам куҷо шидай, қади ки рафтай, чӣ кор кардай. ҳозир муҳим он ки фақат зинда боша, сеҳату саломат боша, басай модарда. ҳатто модар розие ки мисол хабари тӯйша шунава, лекин хабари ягон гандаи дига нашнава. ай ҳамада сеҳату саломат боша, мода басай. аз шумо чӣ гуфтесен дам хеле рӯзе ки ино бевам дили ҷигарашон зардобай, сӯхтестан, иқа мусибат омадагӣ дар саршон, ба ҷои як дилбардорӣ кардан гапҳои безеб мезанен, гапҳои нағз наменависен. дар куҷои мусулмонии шумо?
дирӯз дӯстони азиз шаб як кас телефон мекунад соати 10-11 шаб як рақами бегуна. рақамҳои телефони ман хай ҳама ҷуда ҳастанд. Ман барои дар YouTube дар фабирлӣ кор кардан рақамҳои телефонам мемонам, барои кор, барои заказ кардан. барои ҳамин ҷавоб метавам рақами телефон касе мада занг бизанад. рақами бегуна мада занг мезананд, телефонам мегирам, ҳам хеле мегӯянд ки вай хеле овози баланд қатъи мисол каттагӣ када як касам хеле гап мезанад. Кин шумо? Гуфтам хеле маро чӣ мекунад? Ман мегӯям ки салом алейкум, хай шумо худтон кин? Аввал мисол одам ки телефон кард, аввал худша муаррифӣ мекунад, ки ҳастай, чиай, барои чӣ занг задистай. баъд вай мегӯям духтаре ки гум карден шумо чиш мешен? Мегӯям ки ман хай як шиносаш. Вай мегӯяд мада учай ҳамон кас дар корай, фақат ҳамон гап заданем, рақами телефонам бора мада бите. Ман мегӯям ки вай ҳама ҳозир рақами телефони шуморо мегӯм, модарда мепартом, фақат модараш гап занем худтон. баъд рақами телефонам модарда мепартом, мегӯям ки ҳам хеле хай ҳамин касон мегӯянд ки мо дидагим, мисол духтар шақати кияй дар киҷоай. Абои марда гуфт ки ман дар орган кор мекунам, касе омада органда гуфтаям хеле ва баъд вай гӯё ки милисо як ҳамун урусо ида додагӣ бошам, гуфтанд ки одами шумое, шумо бигирен бинед. Бо ному фамилияша мега, номаша Фарҳод вай Ахмедов мегӯям хеле. хай баъд ман бовар мекунам рақами телефонаша модарда метавам, ваям хурсанд мешавад, занг мезанад сразу. ин кас мегӯяд ки хай пагоҳ биёем, кадом адресиро метавам, мегӯяд ба муҷира биёем, ман шуморо гирифта ба назди ҳамон одаме ки мисол духтари шуморо дидагӣ, духтари шумо қатъи мое, ба муҷира гирифта мебарам. Ино хурсанд мешаванд, шав модар миҷа таҳна мекунад, ягон майда хобуш намебарад ки тезтарак рӯз шавад, тезтар бихезам бирам. соати 10 дақиқаи шавҳараш ба муҷира мераванд, ждат мекунанд, соат 10 мешавад, нест, ай 10 мегзара камтар нест, занг мезананд, ин одам мегӯяд ки ман хай омадаистам. хай бо мисол ждат мекунанд, соат нимта кам 11 мешавад, занг мезананд, мегӯям омадаистам. ҳама хай соати 11 мешавад, уже ё занг мезананд, телефонҳои марда недоступен. Дигар ин модар якбора паникада меғалтад, якбора бо ноумед мешавад, дубора бигем, себора бигем. барои пешаи як ҳафта 2 ҳафта пеш дигар як марда ки диганам хеле кадагӣ буд, гуфтагӣ буд ки дар як кафе дидагием дар Москва. Ино мераванд ба Москвара чӣ мекунанд, дар он кафе нестай, хеле одам кор намекунад, ин одами дигар недоступен мешавад. ин гуфтагӣ буд ки ман қатъи духтар гап задагием. ин ҳамин хел одамо намедонам издеватса мекунанд ё дар ҳамин рӯз шӯхӣ мекунанд, чӣ кор мекунанд, ман намедонам. хулоси гап, ин одам недоступен мешавад. ин модар бомадад занг мезанам, апай марҳабо, охир ин занг ҷавоб надодеста, ина недоступене, ман чӣ кор кунам? Ман аввал ин ки ба Худоҷон умед мебандам, баъд ҳамин одамда мегӯям ман чӣ кардам, ба умед будам ки духтари маро ёфта метиҳад, дидагия, ина хеле кадистай. охир мегӯям ман намедонам рости гап. мадаям хай телефон мекунад, рақамҳои телефонам мондагӣ, хай бовар кардем, мо ҳамаро фикр мекунем ки ранги худ монанд, фанду фиреб намекунанд. ҳайрон мешавем, наход дар ҳамин рӯзе ки дар сари одамо, дар сари мусулмони мо ғам омадагия ё сӯхтаистанд, шумо хеле издеватса кунед, шӯхӣ кунед, бозӣ кунед, фиреб кунед, мошенникӣ кунед. ҳайрон мешавам ки ҳамин одамо шири модар хӯрдагин ё ки шири ягон ҳайвона хӯрдагӣ бошанд. шумо худтон модар надорен, апа надорен, хоҳар надорен, зан надорен, фарзанд надорен. шумо наметарсен ки ин дунё ҳичи нестай, як чархи фалакай, як бумерангай, ба сари шумо меояд ҳамин рӯз. хулоси гап, ин модар якбора беҳуш мешавад, якбора аҳволаш бад мешавад. бовар кунед, бисёр ҳам вазнинай. агар одамое ки шумо модар бошен, як лаҳза худтонро дар ҷамъи кас бимонед, ко баъд мефаҳмед духтари арӯсишаи гумкадагиай, мисол 22 сола небоша, як хело менависанд ки 22 сола ин рафтагия, қатъи кадоми чӣ кори кадагиай, хай чӣ хеле боша набоша, даракша намедона ку як бора наму зинда мешид. ягон кас мисол точраша мегуфтагӣ ки як паёмак менависонд очашта, як сообщение ки очаҷон ман зиндаам, ғам нахӯр. тамом, ин мегӯям ман дигар кор надорам, хушбахт шава, дар куҷое боша, қатъи касе боша, сами главни муҳим он ки духтари ман сиҳат саломат боша, зинда боша. ин ҳамин хел хулоси гап. дигар аиса ман занг мезанам, аиса модараш занг мезанад, телефони ин кас недоступен, яки доступен мешавад, хай ба сообщениеш рӯй мекунад, очаш мега хай охир чӣ хел одами худат гапа бироварди, хай мусулмон ҳасти нести, як бор ҷавоб бите. баъд як хай ҷавоб метавад, мега ки дар телефони ман
дар картаи май телефони май 2500 рубл партов. баъд ин моддар мада занг мезанам, мегӯяд апай марҳабом, хеле гуфтиест, ман чӣ хеле кунам? мегӯм охо барои чӣ мега пул? мегӯяд ки охо барои таксӣ мега. мегӯм барои таксии чӣ? шуморо гирифт ягон ҷо бурд пеши ҳамон одам, ё ки ӯ одама ба пеши моро овард, духтартонро оварда. барои чӣ шумо пул метиҳед? ягон копеек ягон каса напартонед. вақте пул гуфт бофаҳмед ки уже мошенникай. хаям кора буд ку охи метавонад ҳам пули расходҳои кадагита. баъд ин ки охи савоб не кори нағзай, як кори савоб кади чӣ гап не? нахо ки шумо ами касо пул бипурсен. тим более ягон кора буд кадагӣ нестен. ай рафторотон, ай телефонота ҷавоб надодан, мисол недоступен кардан, ин ҳамаи мошенникӣ. фаҳмидестем ки мошенникӣ кардестен. ай худо тарсидан дар кораи шумо нахоҳам хеле кунен. баъд ёчаи Маҳфуза гуфта ки хаям духтари мара соқ саломат биёрем ба хона, мама бибинамш, ман шуморо бо миннатдорӣ қати бо чанд қайдига хадам бо чӣ мекунам, розитон мекунам, миннатдорӣ када. шумо мара фиреб кардестен. гуфта чӣ кардестай? дига тамоман телефоношона пуштан недоступен кардан. дидан ки ё пул канда намешавад. ина мусулмонои мо, ина мусулмонгарӣ, ина одамгарӣ ки дар ҳамин рӯзи мусибат, дар ҳамин рӯзи ғам одаморо фиреб кардестанд, мошенникӣ кардестанд. худо ҳазорон бор тоба. хеле одам мешда дар дунё. ёра ку забони одам намегарда ба инсон гуфтаншон, ё шири одам хӯрдагӣ нестанд, инсон нестанд ки дар ҳамин рӯз мошенникӣ мекунанд, ё пул мекананд. мо баъд ай урусов, ай дига миллатҳо баъд менолем ки моро ҳурмат намекунанд, моро хеле гапмон мегӯянд. ина тоҷики худмон, ина мусулмони худмон чӣ кор кардеста дар рӯзи мусибат? дӯстони азиз, ман дига намедонам чӣ бигӯм. дар куҷое ки илтимос ҳамин духтара дидагӣ бошен, ё ин ки шунавидагӣ бошен, илтимос ёрии худтона аями оила дариғ надорен. ба ҳаматон тансиҳати хонободӣ таманно дорам. дар куҷое бошен, сарбуланди хонобод бошен. худтона ва фарзандотона ҳамеша эҳтиёт кунен. ба ёрии шумо эҳтиёҷ дорем. хайр, дар паноҳи Аллоҳ бошен.